Новое радио. با ما شما بخیر میگم از دل عینی زمان در استودیوی ما در مهمانی ما قرار دارند بانوی هنر، ровии шинохтаи، блогери номдор، актриса، нафаре ки ҳамеша бо фаъолияти эҷодии худ ба мардум як манфиати худро мерасонанд. Сабринаи Назрӣ, хуш омадед ба барномаи шумгоҳӣ. ташаккури зиёд зарнигорҷон. Салом ба мардуми сарбаландам, салом ба шунавандагони радиои Нав ва ҳамчунин салом ба кулли кормандони шумо. ташаккури зиёд. мо хеле хурсандем ки шумо фурсат пайдо кардед ва меҳмони мо ҳастед ин шом. барои мо шомро истиқбол гирифтан бо меҳмон ин боз як кайфияти дигар дорад ва чун шумо бештар фаъол ҳастед дар фаъолияти худ дар кори ҷомеавӣ, ман ба шумо саволи нахустине ки пешниҳод мекунам, умуман шом барои шумо чист ва онро чӣ хел истиқбол мегиред? шоми ман ростӣ бо дидорбинии дӯстон ва ба тамошои ҷойҳои фароғатӣ, ростӣ ҳоло ки тобистон аст, гарм аст, мо кӯшиш мекунем ки бисёртар корҳои худро вақти шомгоҳӣ анҷом диҳем. яъне дар вақти шом? дар вақти шом албатта. ҳоло бошад аз ҳисоби ки ҳамарӯза тӯю маърака ҳаст, бисёртар шоми ман дар тӯю маърака мегзарад бо хурсандии мардум. тӯю маъракаҳо гуфтед, давоми чанд муддате ки бо баъзе сабабҳо тӯю маъракаҳо ва умуман чорабиниҳои мардумӣ то як андоза маҳдудият дошт ва гӯем ки барқарор ҳам набуданд, онҳо доир намешуданд. Давоми ин муддат барои як нафаре ки ҳар шом бояд дар ҳар ҷое бошад, иштирок кунад, фаъол бошад ва ба ҳамин тарзи зиндагӣ ҳам одат кардааст, ҳамин муддатро шумо чӣ хел дар куҷо гузарондед? Паси сар кардам. бале. ростӣ зарнигорҷон, ҳамин нафаре ки ҳама вақт мисол ба ҳар кор машғул мешавад, худашро намехоҳад ки зиқ шавад, бекор монад. рӯзҳои аввале ки тӯи маърака набуд, ҳатто ба ягон ҷоям намерафтем, дар хона будем, тӯли як ҳафта ба ман вазни меовард, зиқ мешудам. одат кардан мушкил буд? албатта мушкил, вале ман худам бо худам да савол медам ки ман набояд ки зиқ шавам. хуб ба корҳои хона машғул мешудам. масалан кадом корҳои хона? шояд ба ҳамагон донистанаш аҷиб бошад ки нахотин бону ҳам дар хона ягон кор кунанд. ростӣ пешаи карантин бисёр савол медоданд ки ту ягон бор дар хона ягон хӯрок мепазӣ, ба ягон кори хона машғул мешавӣ, вале ман исбот кардам, нишон додам ба подписчикони худам ки дар ҳақиқат ман низ ҳунари ҳамин хеле пухтупазу моҳири кадбонугӣ дорам. рост аммо намедонам медиди саҳифаи маро намедиди, вақте ки ҳамин карантин буд дар хона будем, ҳамарӯза ҳар шом хӯрок мепухтам ҳар гуна. яъне ва дӯстои худро даъват мекардам. ин боз кӯмак кард барои моҳиртар шудан дар пухтупаз. бале, давраи карантин ва ба шумо як гӯем манфиати худро оварда тавонист? албатта ҳамон вақто фикр мекардам, ҳамин дунё ҳамин хел то охира давом меёбад, бисёр зиқ мешудам, вале шукронаш ки ҳама ин чизо қариб паси сар шуд. ва ҳар як рӯзе ки мисол моро дар пеш аст, мо бояд ҳама вақт омода бошем, сабр кунем, ҳар рӯзро бояд мо ғанимат ҳисоб кунем. албатта дуруст аст, барои он ки ҳар лаҳзаи омада ва рафта ин бебузгашт аст, нотакрор аст. барои ҳамин кӯшиш кунем ки он бо хушӣ, хушнудӣ ва нотакрор паси сар гардад. хуб Сабрина, бештар шуморо масалан пайдо кардан ё ки дидан мумкин аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва махсусан дар Инстаграм. барои чӣ? Инстаграм ин замимае ҳаст, ин пойгаи асосие ҳаст барои тамоми санъаткорони на танҳо тоҷик балки ҷаҳон. дар он ҷо бештар мол маҳсулоти эҷодии худро пешбинӣ мекунанд, намоиш медиҳанд ба доираи ҳаводоронашон. хуб шумо аллакай чанд сол аст ки дар он ҷо фаъолият доред, ҳамчун як шахсияти намоён, саҳифаи шумо фаъол аст ва дар ёд доред, гуфта метавонед ки нахустин маротиба кадом рӯз, кадом сол ин саҳифаи худро дар он ҷо боз карда будед? соли 2014 агар хато накунам. хеле барвақт. рост. он замон ягон кас Инстаграм доштанд? надоштам, ба гумон буду. шумо худ чӣ кор мекардед? буданд ростим. ман ҳатто хатоам намекунам агар гӯям ки ман яке аз нафароне ҳастам ки аввалин шудам, мисол ҳамин Инстаграма пеш бурдагиам. то ҳол ҳастанд нафароне ки Инстаграма сарфам намеранд, вале мо ҳозир гурги ҳамон Инстаграм шудагием. ҳама тараф ҳама ҷиҳата мефаҳмем. соли 2014 буд. он давра ман дар телевизиони Сафина кор
мекардам. бале, бояд гуфт ки собиқ ровии телевизиони Сафина ҳастанд Сабринаи Назрӣ. Хуб, амон давра дар телевизион кор мекардам. Буданд нафарое ки мисол программисто ки оно аз ҳама чӣ бохабар ҳастанд ку. бале, ёд надорам ки ки манда мисол ҳамин Тавсия тавсия доду саҳифаамро боз намуд. аммо даврае ки ман кушода будам саҳифаи инстаграмро он қадар истифода намебурдам. як акс мегузоштам, бо баъд аз ягон чанд моҳ пас бо як акси дигар мегузоштам. мисли имрӯз фаъол набудед он не вақт? умуман. баъд ҳамин 3 соли охир шуд ки ман фаъол шудам дар инстаграм. аввалин чизҳое ки шумо мегузоштед танҳо яъне аз сурат аксҳои акс бурат буд, буданд? акси холӣ буд, рост. доираи ҳаводорон чӣ хел буданд? ниҳоят кам буданд ё? не хуб буданд. рости Зарнигорҷон, медонед ман пеш аз инстаграм одноклассники доштам. Ман он замон хеле маъруф буд. албатта ман дар ҳамон одноклассники ҳам хеле фаъол будам. имрӯз доред одноклассники? аҷоиб буд. рости дораму умуман намедароям, ворид намешавам. он давра дар саҳифаи одноклассники исмам вай буд, мишкача. аҷоиб буд. мишкача муқаррарист, зеро ки шояд бисёри духтарои ҷавон ҳамон замон бо ҳар гуна хелном саҳифаи худро боз мекарданд. бале, то ҳол ҳаст саҳифам. ҳамон давра ман дар ҳамон одноклассникам ҳама хел будам ки вай шумораи подписчиконам зиёд буд. баъд дар одноклассники туҳфа равон мекарданд ку як ҳаёт ба мисли сурати дар гул албатта гулу ёки ягон хеле сухан. бале, ҳама вақт бари сурати манда ҳамун туҳфаҳо давр задан мегирем. ва ин ҳаваси шуморо меоварда. албатта аз шабакаи иҷтимоии фейсбук шумо истифода мебаред? зеро ман вақтҳои охирам ҳамин рӯзҳо ҳам мебинам ки нобаҳс аз оне ки ситораҳо дар инстаграм саҳифаи худро доранд, боз дар фейсбук саҳифаи расмии худро доранд ки махсус қайд шудааст бо анамун қайди кабуд. маълум аст ки ин саҳифаи аслӣ як нафар ҳунарманд. шумо ҳам ҳамин гуна саҳифаро доред дар шабакаи иҷтимоии фейсбук? рости Зарнигорҷон, ҳама саҳифаҳоро қариб дорам. аз ҷумла фейсбук ҳам дорам, лек умуман истифода намебарам. мисол ҳар хабаре ки мегузорам бохабар нестам, нигоҳ намекунам. барои чӣ? барои ин ки сабаби кушодани фейсбуки ман чӣ шуд ки барои ҳаматарафа саҳифаи инстаграмро мустаҳкам кардан. аз пай як чиз шудан ва ҳамон як саҳифаро ба таври комил пеш бурдан. албатта, чунки саҳифаи инстаграми маро чанд маротиба маҳкам кардан, ба ҳамон хотир гуфтанд ки бояд ки бо воситаи ҳатто сайтҳои фейсбук, майл агент ҳаст ку ба ҳамон восита мешавад мустаҳкам кардан ки минбаъд ҳамин инстаграми маро маҳкам накунам. ба ҳамон хотир боз кардам. хуб, ҳозир дар шунаванда албатта чунин савол пайдо мешавад ки саҳифаи Сабринаро бастанд. барои чӣ баста буданд? шояд ягон хатогӣ кардам, ягон ҳамон қоидаҳои худи инстаграмро, худи саҳифаро албатта хато пеш бурдам, нафаҳмидам рости. боз дастрасӣ доданд ба ҳар ҳол? албатта баргардона баъд аз 10 рӯз 20 рӯзаш. ҳамин 10 рӯз 20 рӯзҳое ки шумо навдед дар шабакаи иҷтимоии худ дар саҳифаатон, дили шумо хавотир буд ки аз шояд ягон навгонии муҳим бехабар монда истодед? албатта, медонем ҳар вақте саҳифаи маро маҳкам мекардан, дасту по хӯрда мешудам. корам пеш намерафт, барое ки бо касе ки ҳамкорӣ мекунам, бо касе вом мехӯрам, куҷое ки мерам, ба ҳамаш ба воситаи ҳамин тариқи инстаграм буд. ҳатто ба телефон гуфтугӯ намекардем, дар инстаграм менавиштем ки ҳамин рӯз вом мехӯрем ё ки ягон воситаи асосии муошират ва доир намудани бозидидҳои муҳим барои шумо буд. бале, вақте ки бастан саҳифаи маро, бовар кун намедонистам ки корама аз чӣ сар кунам, аз чӣ шурӯъ кунам. чунки ман ҳар рӯзе ки мисол аз хоб мехезам, амин рӯз чӣ нақшаҳо дорам, ҳамашро график мекунам, ки ман имрӯз кадом корҳоро ба анҷом расонам. ба ҳамон хотир вақте ки саҳифаи ман баста мешуд, ман намедонистам ба чӣ корҳо машғул шавам, аз чӣ сар кунам. мо пешниҳод мекунем саволҳоро вобаста ба инстаграм, барои он ки Сабринаи Назрӣ имрӯз дар барномаи мо қарор доранд дар доираи инста марафон, махсусан он нафароне ки дар ҳамин саҳифа фаъол ҳастанд ва доираи ҳаводоронашон ниҳоят одамони зиёдро фаро гирифтааст. хуб, бинобар ин савол мувофиқи он аст. Сабрина, шумо гуфта метавонед маҳбубияти анамин саҳифаи инстаграмии шумо махсусан дар чӣ аст? махсусан бо чӣ он аз нигоҳи шумо маҳбуб шудааст, машҳур шудааст? ба гуфтаи дӯстонаму мухлисонам, ҳаводоронам мегӯянд ки хубии шумо дар чия дар ми саҳифа ки шумо самимӣ ҳастен, хоксор ҳастен. чӣ гунае ки дар ҳамон видео наворое ки мо шумо мебинем, шумо дар зиндагӣ низ ҳамин гуна ҳастед.
шояд ҳамин бошад. яъне хоксорӣ воқеан наздик мекунад онҳоро ба саҳифаи шумо ва ҳама вақт чеҳраи кушода дорам. ҳеҷ вақт мисол агар табам хира бошад, зиқ бошам, ба бинанда ба ҳаводорам нишон намедиҳам. Чӣ дар кор аст? бале, дуруст мекунед. барои он ки вақте ки ту бо таби болида ё ки чеҳраи хандон бошӣ, ин ҳатман ба таби дигарон таъсири худро мерасонад. бо инчунин яъне чӣ гунае ки ҳаст зиндагиам ҳамун гуна бароварда мардумда нишон медиҳам. Паси парда мисол ягон кори вай надорам. Чӣ гунае ки ҳаст, ҳар куҷое ки меравам ҳамашро ба ҳамун подписчикони худам мегӯям, мефаҳмонам, нишон медиҳам. беҳтарин асоси маводи саҳифаи шумо аз чӣ иборат аст? Масалан, бештар аз аксҳои шумо ё ки бештар аз видео наворҳои рекламавӣ ва хусусияти тиҷоратӣ дошта маводи асосӣ, материали асосии саҳифаи шумо дар Инстаграм аз чӣ иборат аст? пештар мисол аксҳои худро мегузоштам ва аз кору фаъолияти худам мисол наворҳо мегузоштам, видеоҳо. ҳоло бошад бештар ба тиҷорат рӯ мебиёрам, чунки саҳифаи худро аллакай ман дар поёнаш ҳамонҷое ки маълумотҳои муфассал ҳаст навиштам ки барои реклама пешниҳод кардам ба рақамҳои телефонӣ муроҷиат кунанд. ҳоло кӯшиш мекунам ки бештар ба рекламаву тиҷорат рӯ биёрам. Анамин тиҷорат гуфтед, букан дар вақтҳои охир саҳифаи Инстаграм воситаи асосии таблиғи молу маҳсулот гардидааст. То чӣ андоза барои як нафари оддӣ имконият аст, дастрас аст пардохти рекламаҳои шумо, махсусан дар саҳифаи худи шумо? Дар бораи нарх гап зада метавонед ё ки ин махфӣ аст? Бамқашро мегӯям ки қимат нест, маблағи зиёд лозим нест. баъзе вақт мешавад ки бартер мекунем, яъне нафаре ки мисол реклама пешниҳод мекунам, ҳамун молу маҳсулоти худро ба шумо ё хизматрасонияшон ё маҳсулоташон маҳсулоте дорам ба ман мисол мебиёрам, ман онора реклама мекунам. хуб, чанд қадар аст ҳозир масалан шумораи онҳое ки дар саҳифаи шумо ҳастанд? 588 000 шуд. 588 000 ва миллион зиёд. чӣ хел масалан шумо вақте ки ҳар субҳ мехезед ба саҳифаи Инстаграмӣ медароед, чӣ хел шумо муваффақ мешавед дар як вақт ба ҳама паёмҳо зиёд бошанд дар кор? рости паёмҳо шумораи миёнаш давоми рӯз он ҷо нишон дода мешавад, чӣ қадар аст? Не, нишон намедиҳад. зиёда нафарое ки мисол ман наметонам, вақт намеёвам ки ҷавоб гардонам, ҷамъи 99 навиштаги яквай намедонам. ай соле ки ман саҳифаамро боз кардам чанд миллион шуд, шояд ки аз подписчиконам зиёдтар бошад амон паёмҳо. вале нафароне ки бо онҳо мисол ман суҳбат кардам бо дӯстони худ, унода баъзе вақт мешавад ки ман вақт намеёбам ки ҷавоб гардонам. шудааст аз ҳамин ҳисоб масалан нафаре як гуфтори хеле барои шумо муҳим дошт, лекин шумо мутаассифона дар вақташ онро надида мондед, нофаҳмӣ, ранҷидан, хафа шудан буд ҳамин ҳолат? мешавад, хеле ҳолатҳо бисёр мешавад. ба ҳамон хотир мегӯям ки агар ки ягон гапи муҳим дошта бошед, шумо мисол медонед рақамҳои телефони мана, хубаш манда занг занед ё ки ҳечи нашуд смс дар худи вай равон кунед телефонам. ола бошад ман Инстаграмро медонед зарнигорҷон чӣ гуна истифода мебарам. ягона куҷое ки меравам, чӣ коре ки мекунам, бештар ман сторис мекунам. ҳамун давоми 24 саат агар хато накунам ин менамояд дар саҳифаи ами сабт мекунам, мисол акс аст, видео аст, мегузорам, тамом. дигар нигоҳ намекунам ки ба сториси ман киё ҷавоб гардонад, чӣ навиштанд, чунки бо аз паи кор шудан мегирам охир. ҳоло боша дар лентамам дер ягон гуфтам ку ягон маводои мисол реклама ё ин ки аз фаъолияти кориям мегузорам. ба ҳамон хотир баъд кадом ҳолат ман бекор мешам, паёмҳо да ҷавоб мегирам. вақте ки хона меравам аллакай пеш аз хоб, баъд кӯшиш мекунам фурсати холӣ доред ва дар ҳамин вақт метавонед бибинед. мо медонем ки албатта ҳавасмандони саҳифаи шумо хеле зиёд ҳастанд, мехоҳанд ки ҳамеша пайгир бошанд, навгониҳо чӣ гуна аст, чӣ шуда истодаст дар ҳаёти шумо ва оман. лекин боз як чизи муҳим, мо медонем ки шумо ниёз надоред ба нафароне ки мехоҳед ки бештар боз ба саҳифаи худ ҷалб кунед, чун шумораи онҳо хеле зиёд ҳастанд. лекин ба худи шумо саҳифаҳои киро аз паяш назора бурдан, тамошо кардан, дидан, саҳифагардон кардан ба худи шумо шавқовар аст? ҳастанд нафароне ки дар саҳифаи инстаграмиашон шумо таваҷҷӯҳ доред ва дар омода мебинед? киё ҳастанд ино? албатта ман худам қариб ки як 500 чанд нафарда обуна шудам, подписатсия кардам. ҳамноя ҳамашона тамошо мекунам. он нафарое ҳастанд ки бо онҳо мисол ман рафт омад дорам, дӯстӣ дорам. дар ҳаёт мешиносед? албатта дар ҳаёт мешиносам. бо онҳое ки ҳамкорӣ мекунам,
ҳамоное бештар тамошо мекунам. Касе да ки подписани нестам ростива чи ситора аст, чи чеҳраи шинохта аст, чи мисол блогер аст, тамошо намекунам аз саҳифаҳошон. барое ки 500 чанд нафар да ман обуна шудам, ҳамон худаш кифоя аст. Барое ки ҳар як оно мисол як 20-таи 30-таи сторис кунан, ленташон да ягон аксия видео гузорам, худаш як рӯз тамошо мекунем. Бисёртар барои ман ҷолиб саҳифаи Рафаэл Гулов аст. барои чӣ? Барое ки хеле аҷиб аст барои ман донистанаш. ҳам намедонам аз чӣ ҳисоб бошад. масалан шумо мебинед саҳифаи он нафарро гӯем мушоҳида мекунед, чӣ аст дар он ҷо ки бештар таваҷҷӯҳи шуморо ба худ мекашад? саҳифаашро бисёр хуб пеш мебарад. охирин маротиба чиро дида будед аз он ҷо? ҳар рӯз тамошо мекунам, ҳар рӯз 2-3-4таи мисол чӣ мегузорад, сторис мегузорад, хеле бо ваям ҳам хеле чӣ гӯям самимӣ аст. Чӣ гуна як кас ҳамон гуна мисол ягон шӯхӣ ҳазл мекунад, ҳамин корош маъқул аст. Баъд саҳифаи Мернигор Рустам бисёр ба ман ҷолиб аст. Мернигорам хуб пеш мебарад, замонавӣ мебарад, яъне видеороликое ки мегузорад, тиктокое ки мегузорад, албатта дидани боб аст. ҷолиб аст албатта. боз берӯзе варв сторис кам мегузорад, лекин сторисҳои ба маврид мегузорад. нигоҳи шумо ба танқид чӣ гуна аст? мо медонем ки вақте ки як нафар нисбатан шинохта ё ки маҳбубтар шавад, ҳатман сухани хуб, бад ё ки ҷиҳати мусбӣ, манфӣ ҳаст. анамин ҷиҳати манфии Инстаграм барои шумо чӣ аст ки ҳамин чизро аз сар гузаронидан каме душвор аст барои шумо? масъалаи комментҳои танқидие ки барои ман менависанд, ин чиз воқеан мушоҳида мешавад. бале бисёр. вақте ки оиди кори ман агар ягон камбудӣ бубинам нависанд, ман ин чизро қабул дорам. пештар буд ки мисол сахт мерасид, зиёд асабӣ мешудам, ҳатто ба дил наздик мегирифтам, вале ҳозиро бошад он қадар аҳамият намедиҳам. одат кардам. баъд вақтам фурсатам нест ки ҳамаи унода ҷавоб гардонам, хонам. баъзе вақте мешавад ки вориди саҳифа мешавам, ягон ҳам комменти бад ки ба иззати нафси ман мерасад, ба шахсияти ман кор мегирад. то чанд замин ба табии шумо таъсири бади худро мерасонад? албатта вақте ки аз оила мерасанд, умуман ба иззати нафси худам, ба шахсияти худам мерасанд, амун нафарода ман метавонам ки ҷавоб гардонам. вақте ки комменти ҳамуно аз пеши ман барояд, мисол ворид мешавам, мебинам коммент, медароям, мехонам, агар бад бошад, манам мисли уно бад ҷавоб медиҳам. мисол ман доим мегӯям ки манам фарзанди кас ҳастам, ман барои падару модарам азиз ҳастам. бале дуруст аст. ҳамон нафарҳое менависанд, пеш аз навиштан бояд ки модарои худро, хоҳару апо, хешпайвандои худшона пеши назар биёранд, чунки бисёрашон дар ғарибӣ ҳастанд. шумо дар ғарибӣ ҳастед, аз куҷо медонед ки дар ин ҷо мисол ман намедонам чӣ рӯй дода истодааст, ки ба чӣ корҳо машғул мешавад. албатта вақте ки ту худат зиндагии худатро медонӣ, ту кӯшиш мекунӣ, меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ, вале як нафаре ки умуман чӣ гӯям аз дунёи ту дур аст, ҳамин қадar меҳнатҳоитро, ҳамин қадар короитя ба як сухан ба замин мезанад, рости беҳад одамда сахт мерасад. манам баъда мисли худашон ҷавоб мегардонам. баъзе вақт мешавад ки чӣ ба қабеҳ ҷавоб дам, мегӯям ман одамам, ман мисол сахт мерасад. буданд масалан ҳамин ҳолатҳое ки масалан шумо аллакай ба иззати нафси шумо каме сахттар ҳастед ва шумо дар забони худаш ба ҳамон нафар ҷавоб додед ва нафари дигар ҳамроҳ шуд, гуфт ки ба шумо ин хел намезеба, чаро шумо ин хел ҷавоб додед? албатта буд хеле ҳолатҳо. чӣ хел ҷавоб медиҳед ба ҳамин гуна саволҳои буз омада? одами зиёдатӣ ҷавоб намегардам. нафаре ки бисёре хуш мешавам бинан ки ман да подписане бошам, бибинан ки ман каси да коммент гузоштам, ба ҷои шумо худашон ҷавоб медиҳанд. баъд шумо да намезебад, хеле ман воида ҷавоб намегардам. ягонам нафаре ки мана навиштагӣ ба ҳамон ҷавоб мегардонам. Сабрина, душвор аст гӯем ҳаёти нафари шинохташударо аз вақте ки аз студия берун мебароед, масалан ин шом ё ки умуман ҳар шоме ки шумо аз хонаи худ мебароед аз дигар ҷо, шумо чеҳрае ки аллакай шинохтаанд мардум, барои чӣ? барои он ки ҳамаи онҳо фаъол ҳастанд, бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар он ҷо ҳама гуна навгониҳоро мефаҳманд. вақте ки шумо аз хона берин мебароед, барои шумо мушкил аст ҳамин гуна ҳаёти нафари шинохташударо аз сар гузаронидан? чӣ хел аст ё ки одами як оддиро ҳаёташро гузаронидан осон аст ё ки шинохташударо ҳаёташро аз сар гузаронидан осон аст? не, албатта одами оддиро мисол ҳаёташ осон аст. бале аз кадом ҷиҳат? вақте ки аз хона берун мешавӣ, албатта аввал аз кӯдакҳои кӯча мешиносанд, сар мешаваду бисёр хеле хушҳол мешавам, чунки ҳатто раҳу роҳда меравам, баъзе мошино меистанд, ассалому алейкум апай таваҷҷӯҳ, яъне ки бо эҳтиром. ҳамин аз хона баромадан кӯдакҳо медаванд, ба назар мебиёянд, кӯдакҳои назди хона, апай Сабрина чӣ хеле хуб, мада губ ношика кун, мада духизан,
бисёр хеле хушҳол мешавам. Баъд ами раҳро куҷое ки мағоза медароям мешиносам, албатта ин хуб аст, вале ҷати манфиш ҳамин ки мешавад баъзе вақт хай оиладам ягон мисол мушкилӣ мешавад, камбудӣ мешавад. Зиндагӣ чунин аст. Албатта зиндагӣ бе камбудӣ пастӣ нест. Баъд мебарад то баъд хира аст, намехоҳам рӯз қат ягон кас суҳбат кунӣ, қат ягон кас вохӯрӣ. Лекин мардум одат кардааст туро бо чеҳраи хандида дида, хандон дидан, ё ки ба ягон ҷо равӣ мехоҳӣ ки дар он ҷо танҳо бошӣ, ё ки ягон кас набинӣ. Лекин мутаассифона ҳамин чеҳра ки шинохтааст, хоҳӣ нахоҳӣ мебинанд, сухани хуш мегӯянд. Мехоҳӣ ки аҷои равӣ ки ҳеҷ кас набошад, не ки хали ҷо намешава рафта. Бале, ҳаминаш мушкил аст. Масалан вақте гуфтед ки зиндагӣ бе камбудӣ нест, масалан мешавад пастӣ баландиҳои худро дорад ва нобаст аз оне ки инсон ситора аст ё ки нест. Мешавад ҳолате ки масалан дар дасти шумо махсусан ҳамин як лаҳзаи муайян маблағи амиқ нест, лекин он ба шумо лозим аст ва дар ин фурсат шумо наметавонед монанди одамони муқаррарӣ ба мағозаҳои оддӣ дароед, ба мағозаҳои оддии либос, хӯрокворӣ дароед, ягон чиз барои худ дастрас кунед. Ҳамин гуна ҳолат ба шумо шинос аст ё ки не? Албатта ин чизро медонем ман кай дар кардам вақти карантин буд ку. Хуб. Ҳамон вақтҳо хай кор набуд, чи набуд. Хай акуз аз захираҳои пешина истифода мебурдему. Кӯшиш мекардам ки ба ягон мағоза наравам. Наравед. Агар масалан ягон чиз лозим шавад, ягон нафари дигарро равон мекардед? Ҳам хеле мешуда. Мегӯям ки одамизод баъзе вақт шоҳ аст, баъзе вақт гадо аст, мешавад. Албатта дуруст аст, зеро ки зиндагӣ як ранг нест. Рост ҳама вақт такя ба оила мекунам, аз модарам мисол пурсол мешавам, агарам ягон чизе лозим боша, мисол маблағ пул. Бонки мо дар хона модар аст ва ҳамон хотир аз модар мепурсам бо мақсад дастам ки ғалтед кор кардам, бо бурдам модарам да медиҳам. Дар оила чанд нафар Сабрина? 4 духтар ҳастем. модари хеле хушбахт буданд, зеро ки мегӯянд ки духтар нисбатан меҳрубон мешавад ба падару модар ва падару модари хушбахт доштед. Суҳбатамонро дар доираи инстамарафон идома медиҳем, чун Сабрина дорандаи саҳифаи ниҳоят сершумори одамон дар шабакаи инстаграмии худ мебошанд. 1 сол пеш ҳатто ман унвони королева инстаграм гирифта будам, агар ёд дошта бошед. Бале, ман дар ёд дорам. Дар ин бора ҳатто як маҷалаи махсусан баромада буд ки рӯи он дар сурати ана ҳамон шумо қарор доштед. Ин аз рӯи ҳамон шумораи нависандагони шумо чунин муайян шуда буд? Албатта намояндо аз Россия омада буданд. Хуб 1 сол пеш буд, 2 сол пеш буд. Баъд ҳамон саҳифае ки дар Тоҷикистон кадом саҳифаҳо бештар фаъол ҳастанд, маъруф ҳастанд, мебинем ки ба ин шуда ман низ ҳастам. Ба ҳамон хотир баъд киҳо буданд агар дар хотир ман дошта худам дар бошед? ҳамон конференсия набудам. Хуб, ман расонданд, ҳатто сабт кардан, маро отметка кардан, гузоштанд. ин танҳо ба як гӯем қайдгирӣ буд ё ки ягон чиз ҳам ба шумо туҳфа ё ки пешниҳод карданд? На, оно ҳам хеле мисол оварданд ки дар Тоҷикистон муайян карданд. Албатта кадом саҳифаҳо нисбатан фаъол ҳастанд. Албатта он вақтҳо он давра ман бештар фаъол будам нисбати баъзеҳо. Аҳола бошад ҳастанд нафароне ки аз ман фаъолтар ҳастанд. Қариб баробар ва гузаштанд ҳатто. Бале. Киҳо гузаштанд? Мадина Ақназарова, ҳатто Рафаил Гулов, сарояндаҳо чӣ? сарояндаҳо Зулайхо Мамадшоева, Шабнами Сурайё. Буданд ҳолатҳо дар инстаграми шумо нависандагоне ки ба як калима онҳоро боз хира ҳам мегӯянд, бештару бештар ва бисёру бисёр менависанду менависанд, беохир то чӣ андоза ин шуморо дилгир месояд ва дар ин ҳолат уман шумо чӣ хел рафтор мекунед? Рости баъзеашон намефаҳманд ки мо пайваста ҳар рӯз ба кор машғул ҳастем. ба ҳамон хотир фикр мекунанд ки мо дар хона нишаста ҳар гоҳе хоҳанд чӣ гунае ки хоҳанд мисол қатима муносибат мекунанд ё ки ҳар вақте хоҳанд занг мезананд. ҳастанд ҳамон гуна нафароне ки намедонам аз куҷо дастрас кардан беогоҳӣ яъне занг мезананд. Рақамҳои дастиамро дар WhatsApp занг мезананд. Аҷоиб албатта. Баъд менависам ки хоҳарҷон, додарҷон, ман банд ҳастам, ман машғули кор ҳастам, ман наметавонам. Чаро ту ман ба видеовизов занг мезанӣ? ман шумо бинам, ман паҷон кор дорам. Хеле намефаҳманда дар ҳамон ҳолати ту даромада наметонам. Фикр мекунанд ки мо ҳам пайвастам хеле бекор ҳастем, мехоҳанд ҳар лаҳзае ки онҳо навистанд бояд дарҳол ҷавоб диҳед. Чун аз нигоҳи онҳо шумо дигар кор надоред. Дигар кор надорам. Хуб, дар ҳамин ҳолатҳо шудааст ки масалан шумо дастрасии онҳоро маҳдуд сохта бошед? Вақте мефаҳмонам намефаҳманд, маҷбур мешавам ки гирам онҳоро
список ёки блок кунам. Ҳамеш маҷбур мешам, чунки оно наврас ҳастанд, ёш ҳастанд, намефаҳманд. рақами худи дастии шуморо ба фикри шумо аз куҷо пайдо мекунанд, ёки ин чиз дар саҳифаи шумо нависта шудааст? Не, дар саҳифаам нест, мутаассифона хушбахтона. Хушбахтона? Бале, вале як вақт шуда буд ки нофаҳмида ман намин рақами телефони худро дар саҳифаам гузоштам. баъд аз амунҷо дастрас кардан. Баъд ба ман занг задан, гуфтанд ки Сабрина, ту медонӣ ки рақамҳои дастия дар амун Инстаграм ҳаст. Ман ҳайрон будам ки чӣ ба ман дақадар дар ватсапам смс паёмҳо бисёр шуду, дар дигар мисол вайберам ам хеле шуд ки ду-се рӯз ман бениҳоят зиёд навиштам, занг задан. Баъд фаҳмидам ки ман ваи худро гузошта будам, рақами телефонамро. боз фикр мекунам ки аз ҳисобе ки амин рақами дастие ки ҳоло ман истифода мебарам, як 15 сол шуда дастам аст. яъне шумо ин хел нафаре нестед ки зуд рақами дастиро иваз кунад? беҳтарин аст. ин шояд сабаб дорад, масалан шояд ки шумо намехоҳед ки ҳамкоронро гум кунед бо нав кардани рақам. ҳамкорони дӯстои худро, ҳамон нафаре ки мисол барои ягон чимаро мекобам, барои ягон маъракаашон, барои ягон хизматашон, албатта ба ҳамон хотир баъд мушкил мешавад, барое ки то ҳол ҳаст нафарое ки мегӯянд ки мо қакофтемта маърака доштем ё ки ягон реклама доштем наёфтемта. Мегӯм охи чӣ ма рақамҳои махсус бо ма админ гирифтагиам барои саҳифаам ки ҳамун каседа ки лозим шавам ба воситаи ҳамун нафар бароянд. аҳамият наметиҳанд ки ҳамҷо рақам гузоштагия. се саҳифаи асосии ғарбӣ, се саҳифае ки масалан аз ситораҳои ғарб аст, барои шумо топ ҳисоб мешавад ва шумо ҳамеша ҳамин се саҳифаро бештар бо таваҷҷӯҳ назора мекунед, тамошо мекунед, мебинед. Кадом аст? Якум саҳифае ки барои ман ҷолиб аст, аз аллакай чанд сол аст ки ман мушоҳида мекунам аз ҳаёту фаъолияту аз рӯзгорашон, ин саҳифаи Ольга Бузова ҳаст. Беҳеҷ махфӣ нест. Дуюм оилаи ҷиган, мешинасед Самуэлова Хана? Бисёр як зани меҳрубон, 4 фарзанд дорад, чӣ қадар аз уҳдаи фарзандонаш хуб мебарояд. бениҳоят ҳаёти оно барои ман ҷолиб аст, шавқовар аст. хуб, боз сеюм саҳифае ки мисол мекунам, бештар мебинам, Ҷавана Антонелли. Сабрина, мо инҷо аслан ду савол доштем. Масалан се саҳифаи топ аз ситораҳои рус, се саҳифаи топ аз ситораҳои ғарб, ду то аз гӯем саҳифаи русро шумо гуфтед. як тои дигар аз онҳо ки ҳастане? Ани Лорак рост. ҳунарманди хеле маҳбуби шинохтаи рус. Ҷавана Антонелли ин ҳунарманди ғарб аст, яъне ки аз се топ яки онҳо ин ҳамин нафар ҳастанд. чиаш маҳбуб аст? хай айсоби филмашро тамошо мекардам, филми дӯст доштаам буд, ба ҳамон хотир дар ҳамон обуна шудагиам ва тамошо мекунам. боз як мард аст, рости номаша фаромӯш кардам, бениҳоят номаш мушкил аст ба ваи худам, забон шикананда аст. албатта унам ҳаёташ барои ман ҷолиб аст, шавқовар аст. бо оилаш ҳама рӯза оно ба рақсу шодӣ хурсандӣ машғул дар дохили хонаи худ. яъне ки ҳаминро мегузоранд ва шумо тамошо мекунед. Криштиану Роналдо, футболбози машҳури гӯем, бале, яъне саҳифаи онҳоро шумо пайгирӣ мекунед ва мебинед. бале. ба фикри шумо барои фаъолияти имрӯзаи саҳифаи инстаграмии шумо, барои пеш бурдани боз нисбатан рушду равнақ додан, чун шумо худатон гуфтед ки аллакай ва рақобат аст, нафароне ҳастанд ки аллакай нисбатан зиёд ҳастанд, аз ман боло шуданд. боз чӣ намерасад барои имрӯз ба пеш бурдани саҳифаи худи шумо дар инстаграм? боз кадом як стратегияро шумо пешбинӣ карда истодед барои бозам пештар рафтан? рости дар нақша дорам, дар фикрам аст ки ман бояд ки худам ҳоло танҳо ҳастам, тоқа ҳамаи короямро пеш мебарам, ман бояд ки як гурӯҳ ташкил кунам. Як гурӯҳи хурдака ки ҳама якташ мисол ба навиштану дигараш барои сабт кардан, яъне як гурӯҳи хурдака ташкил карданям. ба фикри шумо он нафароне ки тоҷикон, махсусан онҳое ки саҳифаи инстаграмии худашона доранд, дар анамин саҳифа чӣ намерасад барои пешбурди саҳифаҳояшон? масалан шумо ҳамчун нафари таҷрибадор саҳифаи онҳоро мебинед ва дар ҳол аз нигоҳи шумо камбудиҳоро эҳсос мекунед ва ҳамин камбудиҳо аз нигоҳи шумо аз чӣ иборат аст? дар саҳифаи онҳо чӣ намерасад? чӣ дар кадом кор бештар онҳо хато мекунанд
барои пешбурди саҳифаашон? баъзе вақт ҳамон навиштаҷотое ки дар зери акс наворҳои худ мегузоранд бисёр маъқул намешавад, дағал аст. Бемантиқ. Чунки чӣ гуна ки дар кӯча гап мезананд ҳамон гуна менависанд. Дуруст, ин чиз бисёр мушоҳида шаванда аст. Бисёр аст. Вақте вориди инстаграм ё ютуб мешавӣ, ҳамин чизо бениҳоят бисёр ба чашм мерасад. фикр мекунам мо ҳама ҷиҳат, ҳама самти саҳифаи шуморо муҳокима кардем, баррасӣ кардем. пас аз чанд муддати муайян видео навори онро метавонед дар шабакаи ютуб имшаб ченел тамошо кунед. ман ба шумо аз номи худам, аз номи кулли кормандони радиои Нав бори дигар изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам барои ташриф оварданатон, барои дар оянда корҳоятон эҷодиёт, муваффақиятҳо, бурд, дастовардҳои нав ва фатҳи қуллаҳои баланди эҷодиро таманна дорам. ташаккури зиёд Зарнигорҷон барои даъвататон. хеле хушҳол шудам. ташаккури зиёд барои гулдастаи зебо, бениҳоят гулдастаи зебо ба ман тӯҳфа кардем. мисли ҳамин гулҳо ҳама вақт зебо бошед шумо нест, чунки шумо зан ҳастед, гул ҳастед. хуб, ба тамоми шунавандагон, ба мардуми Тоҷикистон барор мехоҳам, хушиҳо мехоҳам, сарбаландиву саломатӣ мехоҳам, чунки саломатӣ барои одамизод ин дар дараҷаи аввал меистад. ҳама вақт саломат бошанд. аз ин вабоҳое ки дар дунё фаро гирифта ҷаҳонро, худованд шуморо нигоҳ дорад. зинда бошед. ташаккури зиёд Сабрина. хуб, азизони дил ёдовар мешавам ки дар меҳмонии мо қарор доштанд ин шом ровии шинохта, блогери номдор ва ҳамчунин актриса нафаре ки ба мардум нисбатан наздик аст, Сабринаи Назрӣ. азизони дилам, ҳаминҷо фурсати барои барномаи шомгоҳи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад ва хотиррасон мешавам ки ин муддат бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. хайр, дар мавҷи Нав бимонед. Новое радио.